салом бинандагони азиз, имрӯз чоршанбе 16 октябр аст. Соат ба вақти шаҳри Прага расода. ҳоло фурсати эълони сархати мавзӯъҳои барномаи хабари имрӯз фаро расид. Тафсилоти ин ва гузоришҳои дигарро дар барномаи ахбори озодӣ соати расо 1 дар пахши мустақим ва ҳам сабти онро дар саҳифаи Озоди видео дар шабакаи иҷтимоии YouTube метавонед тамошо кунед. афи зиндониён дар Тоҷикистон. Эмомалӣ Раҳмон, президенти Тоҷикистон, имрӯз лоиҳаи қонун дар бораи Авфро ба парлумон пешниҳод кард. Авф ба муносибати 25-мин солгарди қабули қонуни асосии Тоҷикистон пешбинӣ шудааст. Фарқияти Авфи нав нисбат ба қонунҳои қаблӣ дар ин бора аст ки шумораи авфшавандаҳо ба маротиб бештар хоҳад буд. ҷузъиётро дар барномаи хабарӣ барои шумо хоҳем гуфт. зимнан бори охир қонуни Авф дар Тоҷикистон моҳи сентябри соли 2016 ба муносибати 25-мин солгарди истиқлоли Тоҷикистон қабул шуда буд ки бар асоси он 12,000 нафар маҳбусу афроди гумонбар ба содир кардани ҷиноятҳои мухталиф ба назди пайвандонашон бозгаштанд. танҳо дастфиширӯ буса буд ва ё аз он бештар. Як омӯзгори литсеи шаҳри Норак ба солҳои тӯлонӣ зиндон маҳкум шуд. додгоҳ дар ҳукми худ гуфт ки ин омӯзгор дар нисбати хонандаи 12-сола ҳаракатҳои шаҳвониро раво дидааст. наздикони маҳкумшуда ин иддаоро рад карда тӯҳмат мехонанд. аммо асли қазия чист? барои ҷудо кардани қил аз хамир ҳамкорони мо ба шаҳри Норак рафта буданд ва тафсилотро дар барномаи хабарӣ пешниҳодии шумо хоҳем кард. дар Русия ҷазоро барои ташкили муҳоҷирати ғайриқонунӣ сахттар карданд. акнун мансабдоронеро ки барои ташкили муҳоҷирати ғайриқонунӣ миёнаравӣ мекунанд ҷазо медиҳанд. онҳоро ба зиндон меандозанд ва ҷаримаи ҳангуфт ҳам мебанданд. муаллифони тарҳ боварӣ доранд ки бо қабули қонуни нав ба ҷавобгарӣ кашидани миёнаравҳо осонтар мешавад. агар барномаи имрӯзро тамошо кунед, дар ин бора маълумоти бештар хоҳед гирифт. дар маҷлиси намояндагон палатаи поёнии парлумони Тоҷикистон имрӯз вакилони тоҷик ба тарафдорӣ аз байн бурдани ҷарима нисбати онҳое овоз доданд ки ба шиканҷа даст мезананд. минбаъд чунин афродро якбора аз 2 то 15 соли маҳрумият аз озодӣ таҳдид мекунад. ин ислоҳот бар асоси пешниҳоди Созмони Милали Муттаҳид роҳандозӣ шудааст. вазири адлияи Тоҷикистон мегӯяд таҷдиди кодекси ҷиноӣ дар мавриди шиканҷа як ҳушдор ба доираҳое мебошад ки даст ба зӯровариву шиканҷа мезананд. ҳамкорони мо дар ин робита гузорише хоҳанд дошт. дар барномаи имрӯз мунтазир бошед, онро бо ҳам мебинем. ва бори дигар аз ҷалби иҷбории ҷавонон ба хидмати ҳарбӣ мегӯем ки ба истилоҳ аблава маъруф аст. ин бор дар ҷануби Тоҷикистон гуфта мешавад ҷавонеро ки мехостанд чанд нафар бо зӯрӣ аз хона ба хидмат баранд беҳуш шудаву ҳоло дар беморхона бистарӣ аст. чуну чарои ин мавзӯъро дар барнома пешниҳоди шумо хоҳем кард. бинандаи арҷманд, мо ҳар лаҳза хабару ҳодисаҳои Тоҷикистону ҷаҳонро пайгирӣ мекунем ва агар дар ин фосилаи вақт ҳодисаи дигаре рӯй дод, ҳатман шуморо дар барномаи ахбор бо он ошно месозем. то камтар аз 3 соати дигар моро дар пахши зинда дар саҳифаи Озоди видео дар шабакаи иҷтимоии YouTube ва ҳам саҳифаҳои радиои Озодӣ дар Facebook ва Одноклассики ҳамроҳӣ кунед.